Салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Бохтарӣ, ту хушвак, ту мара, козёл, гӯш киса, хушвак гӯш кун. Ман тура аз зана дақорат намекунам, ман тура оча дақорат намекунам, барое ки модари ту модари ман мешавад, хоҳари ту хоҳари ман мешавад, хоҳари ман хоҳари ту мешавад. Ҳамин гапҳоро худтон гуфтесен. И ту, козёл, и группаи бисёри экстремистову ин азатиёи террористои запрещено. Ту мара, козёл, тари гапҳоро дар рӯи ман наза. Ту ки, ки, козёл? Ман тура бипурсам, ман видео кунам ё ки накунам? Ты кто такой, эй, козёл афганский? Ту мегӯӣ, ки ту метарси қати ман во бихӯри. Ман қати ИГИЛ вохӯрдана наметарсам. Ты кто такой, козёл отпущенный, блядь? Ту кӣ ҳастӣ, ки ман ти иҷозат бипурсам? Чурбан, ман ами ту, ай Асадуллои Али недовольный ҳастам, барое ки мебуроен. Бояд шумо бидонед, чо такое экстремизм, терроризм. Шумо мебуроед, экс экс када гап задистем, блядь. Ту кӣ ҳастӣ? Тура кӣ иҷозат додагиай? Зани тоҷика пас биза. Кӣ иҷозат додагиай тура, такариш, блядь? Мырай руста муттаҳам. Ты кто такой, курнамак? Чӣ курнамаки кадем? Ман туда бобоҷону бобои лангарӣ нестам, дуст пешбар кунам. Ман миём Россия, ту омада наметонӣ, ту депортатсияӣ. Эм, ту мард бошӣ, бихе биёну фамилият алиш ку. Ман медонам тура чӣ корит кунам, но мо во мехӯрем, козёл. Ту мара фаҳмидеси, бохтарӣ? Мо во мехӯрем. Ту ай пишти шӯи хоҳар паридеси. Ту мегӯ, ки ӯ видеора паҳн кардагӣ нестай, ҳама ё дар назорати ман ҳай. Ту кӣ? Ту худо, ту кӣ? Ту кира иҷозат гирифтагӣ? Ту мегӯӣ, ту кӣ, ки ман ту иҷозат бипурсам? Козёл, ту як бесавод, як бетарбия. Ман калаи тура дар куни отат мезанам. Ту пияндар дорӣ, иси дорӣ, иси дорӣ. Кори ту чи ай, хоин? Козёл, хушу гап зан. Ту мара фаҳмидеси, ба фикрам, чурбан. Ту круги хита дастгирӣ кардеси. Айдани чӣ гапи бромеса гап задеси, блядь? Я чӣ хел бифаҳмем? Я чӣ хел бифаҳмем? Зани тоҷика чақа нашата, козёл. Ай зан ҳақорат мекунад, мефаҳмед? Ай намефаҳмам, ки козёла, ман чӣ бигӯм. Ту, козёл, ту ҷавоб метиҳӣ ба и гапат. Ту мара мефаҳмӣ? Ҳамхе твориёша, ҳамхе одамое, ки ҳамхе гап мезанед, шуморо бояд ришотона қоқ тирошидан дар корае, чурбан. Ҳамхе шуморо ришотона бояд тирошидан дар корае, ки туризм нагрезаями. Шумо гуфта будем, ку туризм аями шумо метарсанд, блядь. Э, мырайриста бетарбия, ба фикр падару тарбия надорад. Дидесе, боло боло гап назан, парвоз нака боло пота ба чени курпа дароз ка. Тай ман метарсӣ? Ту киеси? Гӯш ки, қади ту меньше чизи май. Ту мара мефаҳмӣ? Э, такариш, во мехӯрем. Кашталта пеши генеральный прокуратура ада мегирма тура. Ту мара фаҳмидеси, ба гапи загид? Ту ҷавоб метӣ ба гапи загид. Ку мебинем, када метонӣ ё ки не. Ту калата дар куни падарат мезанам тура. Эй, такариш, калата дар куни падарат мезанам. Як кас ҳамин пишти тира мегира, уша калаша дар куни падараш мезанам. Ту мара фаҳмидеси, козёл? Охи гапам гуфтесамад пота. Э, козёл, бачени курпа дароз кун. Ту мара фаҳмидӣ, ба фикрам, козёл? Мо во мехӯрем. Ту территория Российской Федерация омада наметонӣ. Ман ҳам хеле тоза то мекунам, ки ин мардуми оддӣ зиндагӣ кунад. Козёл, ту мара фаҳмидеси хушу хорошо? Ту омада наметонӣ, ту депортатсияӣ. Чӣ фаҳмидӣ? Ту ну фамилияти алиш ки тамошо мекунӣ. Козёл, хушу гап зад. Мырайруста бетарбия. Э, мырайруста бимбирайруста. Лаънат ба твори ҷавона, лаънат, лаънат ба падари ту. Козёл, хушу гап зад.